салом алейкум дӯстони азиз, салом ба ҳамаи шумо. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. боз ҳам як бори дигар дӯстони азиз, бародаро, апаву хоҳаро, модарои меҳрубон, бисёр дархост кардем ки ягон хонаи дигар биё, ягон созтарша, навтарша биё. Кӯшиш кардем боз як хонаи дигар ёфтем. 21 сотиқ заминай, 40 квадрати метри квадрати хона кадагиай. ҳоли хонаша бо айдрон нишон метавонед чанд дар хона дора. ҳамаша бо худтон мебинед, бо нархи дастрас, бо нархи арзон, ба хоҳиши шумо гуфтен ҳаму. Ина заминош, ина замин, полни заминай. Ина ин тарафшам заминша, ин тарафшам заминша. Ина хай чи караван алиш кадем, ним шабридем, айдакш кадем, миниш кадем. Зинда бошед дӯстони азиз, ҳамин шумо дастгирӣ карда мегирен. Иншалло бо ягон хонаи нав меоем, бо мепартем. Кӯшиш мекунем ки ай тарафҳои Москва биёем, Подмосковъ биёем ё ки ай Питер биёем. ҳамин ки ёфтем ҳатман мепартем. Худованд нигаҳбонтон боша. ҳоли бо хонаро айдара нишон метаҳем. Инамҷар заборша, то амҷара заборша. Ина дӯстони азиз, инеҷаш хай устуш хона, ина истиш сарай ай. Истиш сарай. Инешам сарай. Ина бо замин шоз нишон то метун бародаро. Инеҷа замин ай. Ина ин тараф ҳама замин ай. Инеҷа любой чи иҷодам мекори, иҷодам буфурад. Дами каду, помидор, бодринг, савзи, банан, мандарин, тухмам корида мешава. Мирғ дар кор нест. То унамуҷара замин ай, то унаму охира замин ай. 21 сотиқ замин ай иҷа. Ина дӯстони азиз, инаму заборе ки мебинед, анамуҷа забор ай. Ай ҳамиҷа инеҷашам як чи дига буда инеҷадам. То анамуҷара ҳами замини ана ҳами хона ай. Неки заминаш ай у хона да назар ба у хона ба хиёлам ҳавортар ай. Иҷа ма гуфтестам ку рости ҳавор ай. Унаму хона, то унаму хонара. Бародари азиз, дар у видео гуфтен адреса, нагуфтен адреса, мо наистагӣ будам. Ҳа бисёриё нахонданаш. Иша бо адреса гуфта мебурам бародари азиз. Номи ҳами деревня Новогородская область, город Боровичи, Сушеревка 5. Деревня Сушеревка 5 будай. Бародари азиз, кӯшиш кунен хонара айдаст натен, бо нархи арзон будай. Ишам ина бо ҳезмошам будай. Ина ҳезмоам доштай бародаро. Ина ҳоли ина бародаро қомати хона. ина дӯстони азиз, инаира барои ов тайёр кардагиан. Ов айтаи замин. Инҷа дута колодес доран. дӯстони азиз, иҷа хай медурем. Иҷа тори буда. Инҷа калидорай хай, ки свет несозираш да иҷашда. Светчам мешава. Ина хона. Инҷа ҷои печкаш. Иҷа ҳамин качигаро мешинанда иҷа. Ина дӯстони азиз, як хонаш. Ина як хона. Як хонаш. Инҷа мегзарем. Дуюм хонаш ина. Ина иҷа дуюм хона. Инҷадам як хонаи дигаи бародаро. Инҷадам як хонаи дига будай. Як ду сетта хона будай бародари азиз. Инҷа зали калоншай, нуҷа як хонаи дига, у тараф бо як хонаи дига. Хонаҳо дурун ба дурун. Инҷа кухни ай. Ина кухнишка.
اینجا نلیسی با چیرداگ بودن چیرداگ شام این چیرداگ میبره ایسه اینجا خونی بوده اینجا اوجاد خونه حاضر زمانه حاضر زمان عزیز اینجاش کلیدوره دنی اینجا کلیدوره خیلی روشان استیده خیلی شد دوستانی عزیز نگفتن همونیم که بسیاری داوش پرسیدن که همسایه دوره اوش هم داشتک اینه اینم دوره اینه همه همین همسایه اینه می راهی انامو خونه